Салом бинандагони Хабар ТГ, ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Сарояндаи номии тоҷик Нигина Амонқулова низ дар баробарии дигар овозхонони тоҷик ба пахтачинӣ рафт. Аз ҷараёни пахтачинии сароянда аксеро нашр кардааст. Нигина Амонқулова дар саҳифааш дар Инстаграм дар бораи пахтачинияш хабар додааст. ӯ аксеро аз ҷараёни пахтачинияш нашр карда, дар шаҳри он навиштааст пахта мечинам. Пахтачинии сарояндагон вақтҳои охир ба анъана даромадааст. Охиран дар мавзеи офтобаки хоҷагии Кӯлоб и ноҳияи Вахш ҳашарии умумии ҷамъоварии пахта сурат гирифт, ки дар он роҳбарияти мақомоти вилояти Хатлон, собиқадорони меҳнат, ҳунармандони сарнишосии Тоҷикистон ширкат карданд. Дар маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахта ҳунармандони маъруфи Хатлони, ҳунарпешаи ҳалқии Тоҷикистон Муҳаммадалӣ Аюбӣ, ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Саидалӣ Сабзбоз, аълочиёни фарҳангии ҷумҳурӣ Отахон Саидов ва Оимгул Давлатова иштирок намуданд. Бо ибтидори идораи телевизион ва радиои вилоят дар Саҳро сабтқаи телевизионии 1 соат дар Саҳро доир низ шуд, ки дар он кормандони раёсати ҷавонон ва варзишии вилояти Хатлон даст боло гардиданд. Қобили зикр аст, ки иқдоми 60 рӯзи меҳнатӣ зарбдор дар пахтазор бо ибтикори раиси вилояти Хатлон Қурбон Ҳакимзода бо мақсади ҷамъоварии саривақтӣ ба беталафии ҳосили пахта эълон гардидааст. Ин маърака то 16 ноябр рӯзи президент идома карда фаъолону ғолибон аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят қадрдонӣ хоҳанд шуд. Дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо чӣ фикр доред? Чаро Нигина Амонқулова ба пахтачинӣ рафт? Ва ҳатман нависед дар комментария.